Расонаҳои русӣ аз боздошти як шаҳрванди 39-солаи Тоҷикистон бо иттиҳоми ҳамдастӣ дар таркиши метрои шаҳри Санкт Петербург хабар доданд. Аз ин шаҳрванди Тоҷикистон Содиқ Ортиқов ном бурда мешавад ва додрас рӯзи 7 апрел гуфтааст, ки аз манзили ӯ маводи тарканда ёфтаанд. Аммо Сарвар Бахтӣ, сухангӯи сафорати Тоҷикистон дар Русия, 7 апрел ба Радиои Озодӣ гуфт, шаҳрванди Тоҷикистон будани Содиқ Ортиқов ҳоло тасдиқ нашудааст. Ӯ гуфт, бар асоси қонунҳои Русия, вақте шаҳрванди як кишвар бо иттиҳоме боздошт мешавад, фавран сафорати он кишвар дар ҷараён гузошта мешавад. Аммо то ҳол ҳеҷ мақоме дар ин бора ба сафорати Тоҷикистон дар тамос нашудааст. Ҳоли рости гап, ё бисёр вақт ҳамхеле метиҳанд. Ҳамон рӯзи вайам гуфта буданд, ки як шаҳрванди Тоҷикистон чӣ маҷрӯҳ шудааст гуфта. Вақте ки мо рафтем, муайян кардем, унҷа шаҳрвандаи Тоҷикистон набуданд. Баъзе вақт, баъзе вақт не, бисёр вақт ҳамеша Тоҷикистон мегӯям. Баъд мефаҳманд, ки вақте мо меравем, пайгирӣ мекунем, муайян мешавад, ки Тоҷикистон ягон кишвари дигар аст. Ба ҳар ҳол, мо инҷа ҳамин хел чи аст, яъне тартиб ҳамин хел аст, ки вақте ки шаҳрванди ягон кишварро дастгир мекунанд, ҳамон мақомотҳо бояд дар кӯтоҳтарин муддат сафорати ҳамон кишварро, ки шаҳрвандашро дастгир карданд, бояд ки огоҳ кунанд. Барои ҳамин хуб, мо ҳозир мо ин чизро пайгирӣ карда истодем. Барои мо ҳозир тасдиқ карда наметавонем, ки оё ҳамон шаҳрванди мост ё не, то он даме ки мо расман аз онҳо ҳамин, яъне тасдиқи ҳамин маълумотро нагирем. Бар асоси қарори додгоҳ, Содиқ Ортиқов то 3 июни имсол дар боздоштгоҳ хоҳад монд. Хабаргузории Интерфакс бо такя ба қавли додрас гуфт, дар ҷараёни таҳқиқи таркиш дар метрои Санкт Петербург маълум шудааст, ки Акбарҷон Ҷалилов, муттаҳами аслӣ дар ин ҳодиса, бо иштирокдорон ва созмондиҳандаҳои ҷиноят дар Москав дар тамос будааст. Интерфакс мегӯяд, ки чанд бор аз шумори телефони Ҷалилов ба шумораи Содиқ Ортиқов ҳам занг рафтааст. Мақомот мегӯянд, Содиқ Ортиқов оиладор ва соҳиби фарзанд буда, дар қаҳвахонаи Лесное ба ҳайси табоҳ ё ошпаз кор мекардааст. Худи ӯ дар мурофиа гуфтааст, ки ба таркиши Санкт Петербург ҳеҷ иртибот надорад ва тамоми маводи дарёфтшуда аз манзили ӯ ба яке аз дӯстонаш мутааллиқ буд, ки ҳоло ба дидорбинии наздиконаш ба ватан рафтааст. Ортиқов гуфтааст, ӯ ҳатто дар артиш хидмат накардааст ва дар бораи маводи тарканда ҳеҷ маълумот надорад. Таркиши рӯзи 3 апрел дар метрои шаҳри Санкт Петербург 14 кушта ва беш аз 50 захмӣ боқӣ гузошт. Мақомоти тафтишотии Русия гуфтанд, ин таркишро як зодаи 22-солаи Қирғизистон, Акбарҷон Ҷалилов, анҷом додааст. Ҳоло таҳқиқи қазия